ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони ютуб канали мо Насим Теҷи. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонағар, ҳама каса хуб ҳастен? Худованд нигаҳбонтон бошад. Дӯстони азиз, дар навори имрӯза хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Хуҷанд, аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бохтар яъне Қурғонтепа ва аз шаҳри Кӯлоб ба навор гирифтем барои шумо пешкаш мекунем. Касоне ки хонаҳои фурӯшӣ ягон техника, мошин, хона, замин доштагӣ бошед, бо реклама кунед ки фурӯхтанд, марҳамат дар ватсайби 911 32 43 44 суратҳоша қатъи маълумотҳои пурраш ёки видео қадароӣ кунед, реклама карда дӯстони азиз, иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Дастгирии моро фаромӯш накунед дӯстони азиз. Касоне ки телеграм доштагӣ бошед, дар телеграм канали мо ҳатман бидорем подписатсия кунед. Силкаи телеграм дар таги комментария мондагаи ҳама каса бидорем дӯстон подписатсия кунед. ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, яъне ки хонаи заминӣ ҳастай 4 дар хона иборат буда ва дар 4 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархи хона бародари азиз 740 000 сомониш мегаҳад. рақамҳо барои илтимос 988 04 61 68. дӯстони азиз, марҳамат ба ҳамин рақам метавонед муроҷиат кунед. ва одамое ки мегӯянд хонаҳотон қиммат акай Насим Теҷа, мисол дӯстони азиз, морам камтарак бифаҳмем барои хотире ки ин хонаҳо аз мо нестанд. бародари азиз, мо ҳамин қадар ҳаракат мекунем хонаҳои арзона ба навор бигирем, не ки мисол ҳамин хеле хонаҳоро барои мо мепартонем, мо рекламаш мекунем. дӯстони азиз, зинда бошед. дар раҳмати калом барои одамое ки моро мефаҳманд ва қадр мекунанд меҳнатҳои моро. лайкҳоро бизанед ва хотири меҳнатҳои мо ҳатман дар канал подписатсия кунед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои кӯчаи Меҳробод. аз 4 дар хона иборат буда, яъне ки хонаи барак ҳастай ва дар 3 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархша 285 000 сомониш мегаҳад. ина марҳамат дӯстони азиз. касоне ки дар комментария менависед ки акай Насим Теҷа илтимос аз Душанбе ба навор бигир хонаи арзон 4 дар хона ҳастай 3 сотиқ замин бо нархи 285 та фурӯхта мешавад. дар рақамҳои рӯи экран метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. хона дуэтажа ҳастай тарафҳои 14 микрорайон. 6 дар хона иборат буда ва масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. гирду атрофаш маҳкам шикатуркадагӣ ҳастай. дар утреза часпондагӣ нестай. нархша 355 000 сомониш мегаҳад. рақамҳо барои тамос 926 80 37 00. қадр метавонед ба ҳамин рақамҳо дӯстон муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, касоне ки дар комментария менависед ки акай Насим Теҷа илтимос аз шаҳри Бохтар хонаи арзон ба навор бигир, ина марҳамат. дар шаҳри Бохтар ноҳияи Кушонёнда қарор дорад ҷамоати Исмоили Сомонӣ 3 дар хона ҳастед дӯстони азиз ва масоҳати заминаш 2 сотиқ заминай. нархи хонара срошна фурӯшия гуфтагиай нархша 160 000 сомониш мегаҳад. рақамҳо барои тамос 071 72 52 52. қадр метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумот муфассалтарашон аз худашон дастрас кунед. раҳмати калом барои дастгиритон. дӯстони азиз, панҷумин эълони мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастай ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. гуфтагие ки деҳаи Сангпар, деҳоти Баҳористон, қарибии мактаб ва духтурхона. документҳош ҳамаш 100% ҳастанд, яъне ки ҳуҷҷат дорад. хадри аниқ бошӣ гуфтагие, биё марҳамат бибин, боз иншоалло ки арзон мешавад. 4 дар хона ҳастай дар 6 сотиқ замин ҷойгир шудааст. дӯстони азиз, нархша 170 000 сомон мегаҳад. рақамҳо барои тамос 983 33 22 17. қадр метавонед ба ҳамин рақам муроҷиат кунед.
шашумин эълонамон дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, яъне ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Хоруғда қарор дорад. хона 4 дарахона буда ва дар 2 сотиқ замин ҷойгир шудааст. оби свет ҳастай, кухни ошхона дорад. нархи хона баҳодури азиз 350 000 сомониш мега. боз иншоалло ки арзон мешавад. рақамҳо барои тамос 909 91 90 89 қад метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ҳатман ба хотири меҳнатои мо яктаи лайк бозем ва дар канал подписатсия кунед, чунки дастгирии шумо пешрави канали мо мебошад. ва дар комментария агар ки мисол ҳамин наварҳои хонаҳо маъқултон шуда бошад, дар комментария калимаи беҳтарин бинависен. зиндаву сарбаланд бошед. бисёре аз подписчикон гуфтагӯяд ки акани аз сценарии Тучпе фақат аз шаҳри Душанбе ва яъне ки аз Кӯлоб, хулоса аз шаҳри Хуҷанд ба навор намегирӣ. ина марҳамат дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастед дар шаҳри Хуҷанд, тарафҳои Чашма 3. хона аз 4 дархона иборат буда ва дар 6 сотиқ замин ҷойгир шудааст. марҳамат дӯстони азиз, хона ремонтҳои хуб кардагиай. нарша 441 000 сомониш мега. боз иншоалло ки муомилаи хуб дорад. рақамҳо барои тамос 93 737 05 55 қад метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инаи рақамҳои ватсаи мо ҳастанд. касоне ки мо хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед барои реклама карден ки фурӯхтан ё ки мошин, хона, замин, хулоса любой чиз доред, дар ватсаи мо 911 32 43 44 суратоша ё ки видеоша қатъи маълумотҳои пурраш рӯй кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Зарафшонда қарор дорад. гуфтагӯяд ки хона 4 дарахона буда, подвал дорад, кухни, банияи дарунӣ дорад. 10 сотиқ заминда ҷойгир шудааст. нарша 350 000 сомониш мега. яъне ки гуфтагӯяд дӯстон ки аз шаҳр мо 3 километр дур мебошем. нарша 350 000 сомон мега. рақамҳо барои тамос 93 537 56 56 метавонед ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, дар ноҳияи Кушониён, деҳаи Навҷавонда қарор дорад. ҳавлӣ иборат аз 2 хона, 1 та хонаи 2 ошина иборат буда ва 3 та ҳуҷра ва 1 ошина гараҷи нотамом дорад ва 1 то хонаи 1 ошина иборат аз 2 хона, 2 ҳуҷра дорад гуфтага, 1 та долон дорад. масоҳати умумӣ 25 сотиқ мебошад. дӯстони азиз, 25 сотиқ замини корам, 15 сотиқ ҳамагӣ ҳастай. ҳуҷратош ҳамаш 100% ҳаста. метавонед дар рақамҳои экрана муроҷиат кунед. нарша 500 000 сомониш мега. яъне ки обши бигем дӯстони азиз ки 5 дарахона ҳастай, 25 сотиқ заминай. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафҳои маҳаллаи 8 гуфтагӯяд. дӯстони азиз, хона бо семинблок бардоштагӣ ҳастай, 4 дархона ва дар 4 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархи хонара 450 000 сомониш мега. дӯстони азиз, гирду атрофи хона маҳкам дарвоза часпондагӣ ҳастай, оби свет ҳастай, яъне ки дар даруни маҳалла ҳастай, дар даруни қишлоқ ҳастай ки мисол одамои хуб зиндагӣ мекунанд. нарша 450 000 сомон мега. рақамҳо барои тамос 918 73 71 76 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 11-ҳамин эълонамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи 5 Осиёб, ҷойи ободиай гуфтагиай. 3 дархона бо калидораш, ҳамом дар даруни хона,
падкафел тайёр кардагиай оғили 12 метра дорад бо каҳдонаш. ҷой барои дарвоза мондан удобниай. Аз ду тараф роҳи мошингузар, камтар роҳ то роҳи калона мошин ва роҳи оҳангард ҳастай гуфтага дӯстони азиз. Хулас се дар хона ҳастай, 7 сотиқ замин, нархша 220 000 сомониш мега. оби хурданӣ ҳастай, оби свет ҳастай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. марҳамат метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азизи эълони навбатиён боз як tor дигар ҳастай хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. ҷамоати зарбдор гуфтага, яъне ки ҷамоати зарбдор 4 дар хона ҳастай ва дар 8 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархи хонара 220 000 сомониш мега. Боз гуфтага ки муомилаи хуб дорад. ина марҳамат бо диққат тамошо кунед ки мисол гирду атрофи хона полни маҳкам кардагиай. нарша гуфтем дӯстон 220 000 сомонӣ мега. иншоалло ки боз камтар дигар савдо дорад. дарвозаи нав часпондагӣ хона коробка мебошад. рақамҳо барои тамос 988 82 96 96 карда метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азизи эълони навбатиямон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулдара. хонаи беҳтарин евро ремонт кардагӣ 5 сотиқ замин, 4 дар хона, кухни, анҷомхона, ҳезумхона, ҳавзи 10 тонага дорад. дарахтҳои мевадиҳанда дорад гуфтагай. аз роҳи калон 150 метр дур мебошад. хулас гуфтагай дӯстони азизи автобусҳои 3, 4, 41, 33 ва ғайраҳо мегузарад. адрес гуфтагай тарафҳои сементзавода қарор дорад. маҳаллаи Гулдара, сеюм кӯча, 4 дар хона, 5 сотиқ заминай. сурош нафурӯхта мешавад бо нархи 580 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 907 55 907 85 55 33 қарда метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз фикротонон яъне ки дар комментария оиди нарху наво бинависед ки мисол арзона қимата чӣ хел ҳаст нед гуфта ҳатман дар комментария фикротона бинависед. раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз ин охирин хонаи фурӯшӣ ҳастай дар навори имрӯза қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки ноҳияша бо ҳамроҳи деҳаш навистагӣ нестай. касоне ки маъқул донишида боша метавонед муроҷиат кунед. 6 дар хона ҳастай ва дар 4 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархи хонара 375 000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос 907 71 12 64 қарда метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк кундан ва барои подписатсия кардантон. зиндаву сарбаланд бошед. аз куҷое ки хона ё ки замин дар кор бошад бинависед, ҳаракат мекунем, кофта ёфта пешниҳоди шумо мегардонем. хоб дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ бошед.